ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг гуфт ки муҳорибаи ӯ зидди Шон Омели охирон муҳориба дар вазни 61 кг мешавад. ин охирон муҳорибаи ман дар вазни 61 кг мешавад, ҳатто агар ки ман дастболо шавам. агар ки шикаст хӯрам ҳама ба вазни ним сабук мебарам ва ин маънои онро надорад ки Шон Омели маро аз ин вазн меронад. ҳар дафъа барои ман вазн кам кардан душвортар шуда истодааст. барои ҳамин бо эҳтимоли калон ин охирон муҳорибаи ман дар вазни 61 кг мешавад, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Алҷамин Стерлинг ва Шон Омели рӯзи 19 август дар турнири UFC 292 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Кори Сентхаген гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Умар Нурмагомедовро қабул кард. ҳозир бисёри хейтерҳо маро танқид карда гуфта истоданд ки чаро ту муҳориба зидди шахсеро қабул кардӣ ки дар рейтинг аз ту поёнтар аст ва ӯ туро шикаст дода метавонад. ва боз ҳар гуна ҳамин гуна суханҳо гуфта истоданд. ман ин муҳорибаро бо ду сабаб қабул кардам. якум ин ки Умар ҷангори сахт аст ва ман барои чемпион шудан бояд ки бо беҳтаринҳо муҳориба гузаронам. муҳориба бо Умар барои ман визофи ҷиддӣ аст. барои ҳамин ман ин муҳорибаро қабул кардам. ана дуюм сабаб ин аст ки ман ваҳшим ана барои чӣ, гуфтааст Сентхаген. хотиррасон мекунем ки Кори Сентхаген чорум рақами рейтинги вазни 61 кг аст, а Умар Нурмагомедов боша 11-ум рақами рейтинг ва муҳорибаи онҳо рӯзи 6 август дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. шаби гузашта дар турнири UFC Fight Night топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян рақиби худ Хоаким Силваро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва баъди муҳориба ба Ислам Махаҷев визови сахт дод. биёин суханҳои Арманро гӯш мекунем. пеш аз ҳама ташаккур ба Силва. ягон кас бо ман ҷангидан нахост. танҳо ӯ ин ҷангро қабул кард. барои ин чиз ман миннатдории худро мерасонам ва акнун ман довталаби асосӣ мешавам. вақте ки ман якум маротиба бо Ислам Махаҷев ҷангидам, ман барои омодагӣ 3 ҳафта вақт доштам. агар ки шумо ба ман 8 ҳафта вақт диҳен, пас ман ӯро мешиканам, гуфтааст Царукян. ҳамчунин дӯстон ногуфта намонад ки пеш аз муҳориба Арман Царукян гуфта буд ки баъди ғалаба ҳатман ба Ислам Махаҷев визов медиҳад ва чӣ гуна ки мебинем ӯ ин корро кард, аммо ӯ ин корро каме дағалона кард. ҳамчунин шаби гузашта ба худи Ислам Махаҷев гуфтанд ки Арман ба ту визов додан мехоҳад агар ки дар муҳорибаи дар пеш истодааш дастболо шава. ту дар ин бора чӣ фикр дорӣ? ва Махаҷев чунин ҷавоб дод: агар ки роҳбарони UFC хоҳанд ки ӯ рақиби навбатии ман шавад, пас чаро ки не? ӯ кӯшиш дорад ки дар номи ман худро машҳур кунад, аммо ман фикр мекунам ки ӯ бояд ки бо муҳорибаҳои худ ин чизро нишон диҳад ва худашро машҳур кунад. бигзор ки ҷангида ғолиб шудан гирад ва шояд ки то муҳорибаи унвонӣ омада тавонад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки ду муҳориба пештар Арман Царукян дар муҳориба зидди Матеуш Гамрот шикаст хӯрда буд ва баъд Дамир Исмагуловро шикаст дод, а имрӯз боша Хоакин Силваро, ки ҳатто дар рейтинги вазни сабук нест. ба фикри шумо дӯстон, Арман сазовори муҳорибаи унвонӣ ҳаст ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.